духонагаи фурӯшӣ дар чорраҳаи молодёжнӣ наздикии цирк минтақаи беҳтарин духонага бо масоҳати умумии 65,3 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. сохтмони бино айни замон рафта истодааст. дӯстони азиз, ва нархи хона 670 000 сомонӣ мебошад. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, инчунин худи цирк, якачинор, театри ҷавонон, султони кабир ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Dom TJ зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагиянд. ин наворҳоро мо худамон нагирифтагием. канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.